барои онҳо ин хабар муҳим аст, ки 10 рейси дигар аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод карда шудагӣ аст. Агар қабул шавад, боз 10 рейси дигар дар пеш аст. Посолства дигар наравед, ҳеҷ кас шуморо дар онҷо қабул намекунад. Худохоҳ дар рӯзи наздик як видео мекунам махсус барои ҳамин клуб. ҳамаи шарту шароиташро мефаҳмонам. вақти баргузоршавиашро ҳам тақрибан ба шумо гап мезанем. ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Касе ба Тоҷикистон меравад, депорт мешавад. Ин аст номи имрӯза видеои мо ва бовар дорам, ки бисёре аз шумо низ ин хабарро аз куҷое фаҳмидед, шояд аз ягон дӯстатон, шояд аз ягон гурӯҳҳо дар WhatsApp, чи дар ягон Instagram, дар ҷои дигар. аз сабабе ки бисёр дар комментарияҳо ҳамин савол такрор аст ва ҳамчунин дар WhatsApp ва дар Instagram бисёр ҳамин саволро менависанд. тахмин мекунам, ки қисми зиёди шумо аллакай медонед, вале дуруст будан ё рост буданашро 50 дар 50 аст. баъзеҳо медонанд, ки дуруст аст, баъзеҳо медонанд, ки нодуруст аст. яъне ҳархела аз фикру аз ҳамин хотир ин навор дар ҳамин мавзӯъ мешавад ва ҳатман дар дигар мавзӯъҳое, ки ба ҳамин алоқа дорад, ба монанди чартерни рейсҳо, дигар маълумотҳои муҳим барои ҳар як муҳоҷире, ки дар Русия аст. дӯстони азиз, як лаҳза вақти шуморо мегирам. дар навори пешина ман як сомонаро ба шумо тавсия карда будам, ки alabun.com буд. дар ин ҷо ҳама телефонҳои замонавӣ, телефонҳои хело хуб бо нархи арзон фурохта мешавад. ва бисёриҳо хаёл карданд, ки аз дохили ҳамин сомона даромада телефонҳоро интихоб карда дар ҳамон ҷо зуд пулашро супоридан дар кор. Не дӯстони азиз, шумо медароед рангҳояшро мебинед, дар борааш мехонед пурра ҳамааш ва шумо дар корзина партофта анкетаи худро пур карда суроғатонро отправить мекунед. Тамом. ва ҳар вақте ки шумо телефонро мегиред, баъд пулашро метиҳед. телефонҳо равон карда мешавад ба тамоми шаҳрҳои Русия, Москваву дигар Санкт-Петербургу, Екатеринбург, кулли шаҳрҳо, ҳамчунин ба Тоҷикистон, Қазоқистон, куҷое ки набошад, телефонҳо равон карда мешавад. фақат Москва аввал телефонро мегиред, баъд пулро метиҳед. аз дигар шаҳрҳо ки занг задед, аввал пулро равон мекунед, баъд бачаҳои мо телефонҳои шумо равон мекунам. ба ҳар хатогиву ҳар нокамбудие ки аз тарафи ҳамин сомонаи alabun.com мешавад, ман худам ҷавоб мегӯям. ҳатман дароед, тамошо кунед, ҳамаи телефонҳоро бубинед ва телефони дилхоҳи худро ба нархи арзон фармоиш бидиҳед ва шумо ҳатман оварда мерасонад. хуб, акнун биёед оиди депортатсия. барои чӣ давлати Русия муҳоҷирони тоҷикро, ки агар ба Тоҷикистон бираванд, депортатсия мекунад? аз ин ба ӯ чӣ фоида аст? хуб дӯстони азиз, дар назар дошта мешавад нафарҳое, ки ҳуҷҷатҳояшон монаташ буд шудагӣ аст. агар мо ин хеле ҳисоб кунем, қариб ки ҳуҷҷатҳои ҳама дар ҳамин карантини 3 моҳа буд шуд. ва бубинед, ки дар ин ҷо муҳоҷир ягон гуноҳ надорад. аввалаш. дуюм, худи ҳукумат регистратсияҳои бачаҳоро автоматӣ дароз кардаги буд муҳлатҳояшро то 15 июн ва боз то 15 сентябр. дар ин чиз бисёриҳо шубҳа доштанд, ки оё продление шудагӣ ҳаст ё нест. ман ба шумо як хабари хуш медиҳам, ки як дӯсти наздики ман, ки ҳамеша бо ман аст, патенташ тамом шудагӣ буд. пас аз 15 июн рафт патент супорӣ. албатта ки дар Москва, дар Сахарова рафта супурд. бо регистратсияи ман ҳамин просрочени гӯем, агар ба бланка нигоҳ кунем, монаташ дар моҳи апрел буд шудагӣ буд. рафт супорид ва ба ҳамон регистратсияш баъд аз якчанд рӯз патент тайёр шуд, рафт патентро гирифт. ва дигар ҳолат, нафари дигар ба регистратсияе ки пештара буд патент супорид, муҳлати регистратсияш буд шудагӣ буд, регистратсияи нав кард, рафт ӯро патентро надоданд. гуфтанд, ки рафта дар ана ҳамон ҷои пешинаат худро ба қайд мемонӣ, баъд омада мо туро патент медиҳем. логична, агар ҳамчун бо ақламон фикр кунем, ин як хатои калон аз тарафи ҳукумати Русия аст, ки агар регистратсияи пешинаат қатъи супоридагӣ бошию ба регистратсияи нав биёӣ, туро патент наметиҳанд. масалан, ин бача мегӯяд, ки он ҷое ки ман зиндагӣ мекардам, соҳибхона хонаро фурӯхт ва соҳиби наваш маро дар он ҷо дигар регистратсия намекунад.
ман чӣ дига патент гирам. аввал ман дар зиндагӣ мекардам, ман хабар надоштам ки аз ин ҷо маро мехезонанд ва пас аз супурдани патент ӯро аз он ҷо хезондам, регистратсияи ӯ дигар шуд, бо регистратсияи наваш меравад, ӯро патенташро наметиҳанд. ин як беақлии калони бад аст. ин масъаларо бояд бубинанд, ин масъаларо бояд одамое ки гапашон мегузарад бояд пешниҳод кунанд ки ин хеле намешавад, дар азоб намонед моро. хулоса гап мақсади дигар чи аст? яъне ки регистратсияҳои ҳама пас маълум мешавад ки то 15 сентябр дароз карда шудагӣ ҳаст. мақсад ҳамин буд ки бо ҳамон регистратсияе ки ба гуфти баъзеҳо буд шудагӣ аст муллаташ, рафта патент супорид дӯсти мо ва боз ба ҳамон рафта патенташро гирифт. барои ҳамин ин қадар сахт ташвиш нашавед. регистратсияҳои шумо ҳамааш то 15 сентябр муллаташ дароз карда шудагӣ ҳаст. вале бисёриҳо боз мара занг заданд ки дар метроҳо пулисҳо онҳоро медоранд ва аз онҳо талаб мекунанд ки ба онҳо регистратсияро бланкаашро нишон бидеҳ. вале дар охир мепурсанд ки туро ҷарима карданд, мегӯяд не, 1 соат 2 соат қабидану баъд сар доданд. маълум аст ки 1 соат 2 соат қабиданд ки ин тарзида ягон маблағ бидиҳад, вале бо сабабе ки пул надод ҷавобаш доданд. ҳеҷ касе шуморо то 15 сентябр барои вайрон кардани қоидаҳои амин будубошт дар Русия ҷарима кардан ҳақ надоранд. шояд шуморо баранд дар он ҷо 1 сутка манъ кунанд дар адел. ин хеле бесоҳибӣ ҳаст. мебаранд шуморо дар адел манъ мекунанд просто ки агар шумо ба онҳо ягон маблағ пешниҳод кунед, агар ҳатто шояд ҳамчун маблағи шуморо пешниҳод мекунед, каме роҳ ҳаст, взятка предлагат кард гуфта, баъд шуморо вақт уголовни вай мекунанд, дела мекушоянд. барои ҳамин хотир эҳтиёт бошед. агар 1 сутка ҳам ки манъ кунад, бибинед хато накунед, вақте пул пешниҳод мекунед худро дар балои бад гирифтор накунед. метавонед аз телефонҳо истифода баред, ягон юристҳое ки мешиносед занг занед, ҳуқуқи худро ҳимоя кунед. охир гапзаниро ёд гиред. дӯстони азиз, масалан бисёри бачаҳоро мешиносам ки мегӯянд ки вақте ки моро медоранд, мо гап мезанем, аз телефон зуд бароварда ва ҳамин фармони охирон будаги қарори Путина нишон метиҳем, мегӯяд ки чи ин президенти ту нест, ин ҷо магар Россия нест. гап доданд дар кор. онҳо худ метарсанд ва шуморо ҷавоб медиҳанд. онҳо медонанд ҳамон пункташ навистагӣ шудагӣ ҳаст. дар пункт ҳаст ки то 15 сентябр ягон муҳоҷирро бояд ҷарима накунанд барои вайрон кардани қоидаҳои будубошт дар Русия. хоб гап дарози бад шуд. мақсади асосӣ ҳамин ки касе ба Тоҷикистон меравад то 15 сентябр, агар раҳо кушода шавад ё ин ки ба воситаи чартерни рейсҳо кадоме рафта истодааст, ҳеҷ касе шуморо депорт намекунанд, агар то ҳамин саршави карантин шумо қонунӣ гаштагӣ бошед дар Русия. масалан шумо 2019 омадагӣ ягон ҳуҷҷат кардагӣ набошед, дан гирифта гаштагӣ бошед, албатта ки шумо аллакай ҳамчун нарушител аз ҳамон давра ҳисоб мешавед. вале касоне ки дар давраи карантин безеб шуд документҳояшон, онҳоро ҳеҷ хатар таҳдид намекунанд. дӯстони азиз, хоб дар масъалаи чартерни рейсҳо гап мезанем. имрӯз аз сафорат навиштанд ки дигар шаҳрвандоро қабул намекунанд. барои ҳамин хотир дӯстони азиз, посолства дигар наравед, ҳеҷ кас шуморо дар он ҷо қабул намекунад. чунки рӯйхат хеле зиёд шудагӣ аст. 2 рейси дигар ҳаст, рӯзи 13 ва 14. агар 200 нафариам ки барад 400 нафар мебарад, вале 3000 нафар худро дар рӯйхат мондагӣ аст. аз ҳамин хотир бефоида наравед, номнависӣ манъ шудагӣ аст. сабр кунед. ҳукумати Тоҷикистон барои 10 рейси чартерии дигар ба ҳукумати Русия расписания пешниҳод кардагӣ аст ва мунтазир аст ки ҷавоб чӣ мешавад. ин хабарро мо аз сомонаи Азия Плюс хондем. агар нафарое ки ба ғайр аз тамошои YouTube кам-кам мутолиа мекунанд сомонаҳои ахборотиро, шояд аз ин хабар аллакай огоҳ ҳастанд. ва нафарое ки танҳо YouTube тамошо мекунанд, барои онҳо ин хабар муҳим аст ки 10 рейси дигар аз тарафи ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод карда шудагӣ аст. агар қабул шавад, боз 10 рейси дигар дар пеш аст. ин хеле хуб аст. оҳиста оҳиста худо хоҳад нафарҳои зарурӣ дар ҳамин 10 рейси дигар ҳам аввал касалиҳо, занҳои серфарзанд бо кӯдакҳояшон, мӯйсафедҳо, кампирҳо, донишҷӯён ва нафароне ки бо коргари ҳукумати Тоҷикистон ҳастанд дар Тоҷикистон ва барои баъзе сафарҳои хидматӣ омадагӣ ҳастанд, дар ин ҷо рӯст кардан, ҳатман ҳаминҳо равон мекунанд.
масалан мисли ман нафарро равон намекунанд. ин буд дӯстони азиз як ду маслиҳатҳо дар бораи регистратсия ки камтар дили шумоам пур шавад, яъне ки ман тасдиқ шавад ба шумо гуфтам ки дӯсти ман бо ҳамон регистратсияҳои будшудагӣ рафт патент супорид, бо ҳамон патент гирифт. Хоб ва саволи дигар бисёртар дар бораи клуб аст. Мардум мепурсанд ки бародар ҳамон клуби ташкил кардагиат чӣ шуд. Худо хоҳад дар рӯзи наздик як видео мекунам махсус барои ҳамин клуб. Ҳамаи шарту шароиташро мефаҳмонам. Вақти баргузор шавиашро ҳам тақрибан ба шумо гап мезанем ва ҳатман як силка дар поёни видео мемонам ки силкаи ҳамон клуби мо ҳаст. Метавонед дар он силка дароед ва баъзе хабарҳои моро аз он ҷо огаҳ шудан гиред дар бораи ман ҳамин клубамон. Ва дар охири навор ба ҳамаи шумо бурдборӣ мехоҳам ҳамеша тансияту саломат бошед. Худованд нигаҳбонатон. Бо мо бошед.